Акнун ба қисмати ниҳоӣ Маҳмадбек Фарҳодов, яке аз паҳлавонони бародари Раҳматуллобек Фарҳодов, аниқтараш бародари хурдии ӯ аст. Дар қисмати финалӣ бо Мадёр Солиҳов, паҳлавон аз вилояти Хатлон, гӯштин мегирад. Ин паҳлавон таҳти роҳбарии Зариф Назриев дар шаҳри Кӯлоб тамрин гирифтааст. Ҳамин паҳлавоне ки рӯи экрани шумо аст, Мадёр аст Солиҳов, паҳлавони ҷавон ва ҳамчунин ин ҷуфт ҳарду ҳам ҷуфти ҷадид аст, яъне бори аввал ҳастанд ки дар қаҳрамонии Тоҷикистон ба қисмати финалӣ роҳ меёбанд. Ҳарду қаблан онҳо дар қисмати финалӣ набуданд, бахусус дар вазни то 100 кило. Ин чеҳраҳои ҷадиди гӯштини ҷудо акнун бори аввал мубориза барои ба даст овардани нишони тиллоӣ доранд. Маҳмадбек Фарҳодов паҳлавонест ки дар клуби варзишӣ Вастан машқ кардааст. Бубинед, ҳоло ҳуҷум мекунад, даст намедиҳад. Дар ин ҷо рақиб низ Мадёр Солиев, ӯ низ дасти худро барои Фарҳодов намедиҳад. Ва ин ҳолат Соҳроб Раҳимов довари марказро шояд бетараф нагузорад. Бале, дӯстони арҷманд, акнун он қувваозмоие ки шояд шумо имрӯз интизораш будед, сабқати финалӣ аст ва ду паҳлавони ҷавон дар вазни 100 кило ки маъмулан дар қисмати финалӣ бештар шумо ҳунарнамоии Сайдҷалол Саидовро медид, имрӯз мана ин ду ҷавони хушбахт дар сабқати финалӣ ҳунарнамоӣ доранд. Ҳоло ҳар ду паҳлавон ҳам талош доранд. Феълан дар дақиқаҳои аввал на Маҳмадбек, на Мадиёр аз имкониятҳо ба таври бояд шояд истифода бурда натавонистанд, ҳарчанд ки чунин имкониятҳо дар рафти сабқат вуҷуд доштанд. Мадиёр аз дастаи Хатлон ду аст. Биёед бубинем ҳамин лаҳзаро, бубинем ки дар ин ҷо ҳуҷумҳои пайвастаи Муҳаммадбек Фарҳодов аст ки дар ин ҷо чӣ гуна бисёртар аст. Ҳар лаҳза ба ҳуҷум мегузарад, дар ҳоле ки якдигарро хуб намедонанд. Бори аввал ҳастанд ки онҳо мубориза мебаранд. Аз ин хотир бояд ин лаҳзаҳоро ба назар гирифт ки чӣ гуна ҳуҷум мекунанд миёни якдигар. Ҳоло дар ин ҳолат шояд шидои аввалро барои ин паҳлавонон нишон диҳанд, барои камфаъол будан, чунки майл ба гӯштин доштан аз ҳама муҳим аст. Дар ин ҷо бояд сараввал ҳуҷум кунанд. Дар қисмати финалӣ мардум тамошо мехоҳанд кунанд. Бубинед, ҳоло Маҳмадбек Фарҳодов гиребони рақибро хуб доштааст. Солиев бошад каме дурӣ меҷӯяд ва дар ин ҷо усули худро нишон доданд. Ҳоло акнун вазн муқаддар аст, аммо қувва намерасад. Фаъолии Маҳмадбек Фарҳодов аммо баръало эҳсос мешавад. Ин қаҳру ғазаби Мадёр Солиевро овардааст. Ҳоло Солиев, ин паҳлавони шаҳри Кӯлоб, фосиларо дур мегирад. Маҳмадбек бошад наздиктар мешавад, дасти рақибро пайдо кардани аст. Агар дастро гаштаю баргашта надиҳад, пас шидо медиҳад. Бубинед, ин ҳолатро пай бурд акнун Раҳимов, Соҳроб Раҳимов. Ҳоло шояд хулосаи худро барорад. Барои Мадёр Солиев шидо нишон медиҳад. Бале, офарин. Ана акнун Соҳроб Раҳимов, офарин. Гӯштини ҷудоро хуб медонад. Барои Мадёр Солиев лозим аст. Акнун Мадёр баъд аз ин шидо фаъол гардид. Ҳоло хуб ҳаракат мекунад, ҳатто рақибро маҷбур мекунад ки ба зору шинонад. Бубинед, ҳуҷум мекунад, ӯро аз майдон бароварданӣ мешавад. Дар ин ҷо Маҳмадбек ин вақти дигар аст, ҳоло наздиктар меорад. Ин вазн низ барои Маҳмадбек Фарҳодов ҳатто аз эҳтимол дур нест ки такроран иҷро кардани, яъне даст кашидан аз усулҳои рақиб маънои шидоро дорад, шидои дуюмро. Навбати дигар. Ҳоло акнун дар ин ҷо Мадиёр Солиев фаъол мегардад. Каме дигар боқӣ мондааст, то Голден Ско ҳатто боз гардад ҳисобаш. Ин бародари хурдӣ Раҳматуллобек Фарҳодов аст, паҳлавони кимоносафед. Мерешинад, аммо қувва намерасад. Дар инҷо ҳолати тараки гиребон буғӣ кардан вақт бисёр ҳам. Оҳо, ана акнун ин овоз чунин шуд. Дӯстони азиз, дар вазни то 100 кило паҳлавон Муҳаммадбек Фарҳодов, паҳлавони яктаги сафед пӯшида, унвони қаҳрамони Тоҷикистон дар вазни то 100 килоро шоиста гардид. Ин чеҳраи ҷадид бори аввал аст, ки дар вазни то 100 кило ба ин унвон мерасад. Муборак бошад. Ва рақиби бошад, рақиби ӯ бошад. Ҳолати такрорро талаб мекунанд. Ҳолати такрорро ҳам мебинем. Дасти ӯ ба фикрам аз ин самт номаълум аст. Аз ин самт номаълум аст. Ман хоҳиш мекардам ана ҳамин лаҳзаро нишон. Оҳо, ана ин на инҷо дастам нафишурдааст. Ава бале, Голден Скоро ҳисобро боз карданд. На, инҷо таслим нашудааст аз рӯи нигоҳе ки мо дар онҷо дидем. Аммо кори Солиев каме заифтар аст. Аммо агар бо чунин шакл гӯштин гирад Мадиёр Солиев, пас даст аз чанголи рақиб гӯштин гирифтан намехоҳад. Ин вазн метавонад, ки шидои сеюмро барои довар нишон диҳад. Зариф Назриев ӯро тарбия кардааст, ки дар ин ҷо муваффақ гардад. Ҳарду хаста шуданд. Дар ин ҷо ҳуҷум аз ҷониби Фарҳодов буд. На, акнун бо чунин шакл гӯштин гирифтан бояд Солиев гӯштин гирад. Маҳмадбек Фарҳодов бошад фаъолтар аст нисбати ӯ. Агар рафту ягон усули ғайричашмдоштро нишон диҳад, шояд дар он ҷо муваффақ гардад. Маълум аст, ки ҳарду хаста шуданд. Ҳоло ҳардуро шидо медиҳанд. Ава хансоки маке. Дар ин ҷо Фарҳодов Маҳмадбек барандаи медали тилло мешавад.